бошандагони рӯстои Шуҷан басанда набуд. бо шунидани хабари селфуроӣ намояндагони ҷамоатҳои дуру наздик ба кӯмаки онҳо шитофтанд ва дар ташкили кор дар мавриди тоза намудани хонаҳо аз оқибатҳои селфуроӣ ба тартиб даровардани гирду атрофи биноҳо саҳмии арзишманд гузоштанд. умуман ҳаракати резокорӣ дар ноҳияи Рӯшон шоёни таҳсин аст. ин амалро резокорони ноҳия ҳанӯз дар даврони панҷшавии марҳилаи якуми касалии сироятии COVID-19 исбот намуда буданд. имрӯзҳо корҳои барқарорсозӣ идома ёфта, дар баробари идораҳои давлатӣ, ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуд дар ноҳия резокорон низ дар ин росто саҳми арзишманд мегузоранд. ман миннатдории худро ба ҳамаи бошандагони ноҳияи Рӯшон миннатдории худро баён мекунам, ки инҳо моро дар ин рӯзҳои вазнин дастгирӣ карданд. мо миннатдории худро баён мекунем аз ҷумла ба бошандагони ноҳияи Рӯшон, Баррӯшон, Деррӯшон, Дерзу, ки онҳо моро омада ҳамчун хизмати волонтёрӣ карданд. ман миннатдории худро баён мекунам аз номи ҳамаи сокинони ноҳияи ҳамин деҳаи Шуҷан. ҳамдастиву ҳаммаромӣ, ҳамдигарфаҳмиву дарки баланди масъулият омили бузургеанд, ки дар давраҳои асостарини зиндагӣ ба мисоли рух додани офатҳои табиӣ мардумро сарҷам намуда якдилу якмаром месозанд. итминон аст, ки оқибатҳои офати табиӣ дар муҳлати кӯтоҳтарин бартараф карда шуда, осебдидагон аз кӯмакҳо бархурдор хоҳанд гашт. оқибатҳои хисороти офати табиӣ аз ҷониби истоди доиму амалкунанда муайян гардида, ҳаёти бошандагон ба маҷрои муқаррарӣ баргашта истодааст.